ноҳияи Темурмалик аз гузашта то имрӯз ҳамчун макони паҳлавонпарвар ва зодгоҳи варзишгарони асил шинохта мешавад, ки то ин дам ҳамин анъана идома дода мешавад. паҳлавононе чун Саидмумин Раҳимов, Парвиз Собиров, Саидаҳтам Раҳимов, Сайҷамол Алимардонов, Абушаҳнаи Саидхон ва даҳҳо варзишгарони муваффақи дигар исми ин ноҳияро боз ҳам машҳуртар гардониданд. дар ин толор анъанаҳои паҳлавонӣ идома дода мешавад. Абушаҳнаи Саидхон, паҳлавони мардумӣ ва яке аз чеҳраҳои муваффақи гӯштин дар ин диёр, имрӯз пайи кору фаъолият буда ба насли наврас гӯштини ҷудо ва миллиро меомӯзонад. тавре мебинед, алоқамандони гӯштин бо шӯрушавқ ва меҳнати пайваста барои муваффақ шудан бо ин мураббӣ талош меварзанд. имрӯз вазифаи мо ин аст, ки бо шогирдону наврасон дар толори варзишӣ кор кунем, ки онҳоро ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тайёр кунем. имрӯз ба ҳайси директори мактаби варзишии рақами 2 ноҳияи Темурмалик кору фаъолият мекунам. дар муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 2 ноҳия 28 мураббӣ аз 8 намуди варзиш кору фаъолият мекунанд. шароитҳои мо дар муассиса хеле ҳам хуб аст. дастпарварони мактаби варзишӣ сол ба сол хеле ҳам хубу беҳтар шуда истодааст ва мо дар оянда кӯшиш мекунем, ки аз ин дам дида хубу беҳтар кунем. Абушаҳнаи Саидхон қаблан дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ дар гӯштини ҷудо ҳунарнамоӣ мекард ва хело касбияти баланд ҳам дошт. баъдан дар гӯштинҳои майдонӣ низ ҳунару малакаи худро нишон дод. тӯли чанд соли охир Абушаҳна дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ миёни собиқадорони ҷудо баромад мекунад, ки аллакай натиҷаҳои арзандаро ҳам ба даст овардааст. иштироки пайвастаи ӯ дар ҷоми Осиёву Аврупо ва ҷоми ҷаҳон натиҷаҳои олиро ба бор овард ва ӯ чанд маротиба рӯи минбари фахрӣ баромад. аз соли 2009 ба майдонҳои гӯштини сунъатӣ оғоз кардам. то соли 2022-23 гӯштинҳои наврӯзӣ мегирифтам. аз соли 2023-24 ба мусобиқаҳои байни устодон ки баргузор мегардад ба он ҷо меравам, иштирок мекунам. дар соли 2025 дар ҷоми Осиё, ки дар ҷумҳурии Қозоқистон гузашт, дар ҷоми Осиё байни устодон сазовори медали тилло гаштам ва дар соли 2026 бошад дар Федератсияи Россия ҷоми ҷаҳон сазовори медали тилло гаштам ва дар ҷоми Аврупо байни устодон сазовори медали биринҷӣ.
ҳамавақт дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳарифон рақибон пурқувват ҳастанд. бисёр мусобиқаи беҳтарин гузашт ки дар он ҷо дар ҷоми осиё ки 10 варзишгари собиқадор тоҷикистонро намояндагӣ карданд ва дар он ҷо сазовори медали тилло гаштанд. дар ҷоми ҷаҳон бисёр ҳарифҳои пурқувват буданд ва ду ҳарифам аз федератсияи Россия буду ва дар рақобатҳои сабқати финалӣ ҳарифи ман аз ҷумҳурии Тоҷикистон буд. мусобиқаҳо байни собиқадорон устудон хеле зиёд ҳастанд ва заҳмат кӯшиш мекунем ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоем. акнун таҷрибаи дошта ва ҳунари сайқалёфтаашро имрӯз Абушаҳна ба насли наврас меомӯзонад. ёдовар мешавем ки дар минтақаи Хатлон ноҳияи Темурмалик аз ҳисоби оммавияту омода кардани насли нав яке аз фаъолтаринҳо ба ҳисоб меравад. мо дар ин толор хеле меҳнатҳои зиёде мекашем. мо дар ин ҷо аз ҳеҷ чиз кам нестем. ман мехоҳам ба мисли Эмомалӣ Нуралӣ, Сомон Маҳмадбеков, Амхелӣ мақсад мехоҳам ки ба мисли онҳо хеле меҳнат кунаму дар дигар давлатҳо парчамбардори кишварам шавам. муаллими мо Абушаҳнаи Саидхон мебошад ки ӯ ба мо хеле усулҳои зебое нишон медиҳад. мо дар бисёр мусобиқаҳо аз усулҳои он истифода бурда ҳарифони худро мағлуб менамоем ва мо хеле кӯшиш мекунем ки аз усулҳои гуфтаи ӯро аз худ кунем ва дар мусобиқаҳо истифода кунем. дар ноҳияи Темурмалик 4 мактаби варзишӣ фаъолият мекунанд ки ҳар кадоме вобаста ба рисолати дошта пайи омода кардани наврасону ҷавонон мебошанд. ҳам дар гӯштини миллӣ ва ҳам дар ҷудо дастпарварони мактаби варзишии рақами 2 ноҳия дастовардҳои назаррасро ба даст оварданд. солҳои гузашта ки дар минтақа мусобиқаҳои гузаштанд дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 2 ноҳияи Темурмалик ва гирифтани ҷойҳои намоён мушарраф гардиданд ва дар ноҳияи Файзобод ки гӯшини миллӣ гузашт дар он ҷо дастпарвари мактаби мо ва гирифтани медали тилло ва гирифтани медали нуқра сазовор гашт. мо имрӯз бо мураббиён кӯшиш мекунем ки дастпарварони мо аз мусобиқаҳои байналмилалӣ медалҳои тилло, нуқра, биринҷиро сазовор гарданд. шавқу ҳаваси ман аз ин ҷо шурӯъ шуд ки дар телевизорҳо медидам ки паҳлавонони Тоҷикистон парчами Тоҷикистонро мебардоштанд. ман низ ҳам шавқу ҳаваси худро аз ин ҷо шурӯъ карда ба онҷо барои тамрин шурӯъ кардам. мехоҳам ки ба мисли паҳлавонои Тоҷикистон парчамбардор шавам. ҳоло мусобиқаҳо бисёр аст. мо бо мураббиамон машқ тамрин карда ба мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз сафарбар мегардем. чун масъулин иброз медоранд, оҳиста оҳиста сафи духтарон низ дар намудҳои гӯштин меафзояд ки ин раванд ба солимии ҷомеа нақши муассир дорад. аллакай дар ҷумҳурии Тоҷикистон духтарое ҳастанд ки бисёр дар кӯчингҳо рафта иштирок мекунанд. ман Мадина Қурбонзода мешавам. ман мехоҳам ки ба мисли онҳо медалҳои зиёд гирам ва кӯшиш кунам ки бештар шавқ дошта бошам.
الان برای موفق شدن برای مدال گرفتن چیکار کنیم؟ باید من کوشش کنم که در رفته با رفیقان خودم اشتراک کنم و جایهای نمونوی رو گیرم و به دیگر کشور رفته جایی بگیرم و نامردان وطن خودم شوم. اگر گفتید که 4 روز شد مشق میکنم، در 4 روز چخیل از مشق و مشکلی ها ندارد، خینی ها ندارد؟ نه، یگان مشکلی ندارد و این مثلی چخیل که در دیگر کارها رو میکنی مثلی همان میباشد و یگان جای خینی ندارد و مثلی یک چیزی آسانتر میباشد که در اینجا میایی. بله، فقط ذوق داشتن در که با خودت باوری داشته باشی که در اینجا با باوری کرده آیی و زورتر شوی. سبب موفقیت همه ورزشکاران از آن است که آنها خیلی کوشش و تلاش های زیاد میکنند و در مسابقه غالبیت به دست میارند. ما باید از یگان مشکلی قینی ها نترسیم و فقط به پیش حرکت کنیم تا اینکه مدال طلا را به دست آوریم و پرچم تاجیکستان را بلند برداریم. Wave Beats Music. شما بخواین که با مثل امامعلی نورعلی، تیمور رحیمов، سامان محمد بیکов، با مثل پرویز صابیرov که زاده همین ناحیه هست، از همین ناحیه مشق تمرین آغاز کردند. ببینید که تو گجوها تو مسابقه‌های سطح بین‌المللی راه یافتند. شما هم میتونید که با مثل همین ورزشگرای بهترین شما هم بشین. برای ورزشگری خوب شدن فقط مشق تمرین کردن در کار. در عموم به خاطر رشد و پیشرفت ورزش و جلب اهالی به طرز حیاتی سالم طبق معلومات‌های به دست آمده در ناحیه تیمورملک یک ورزشگاه بیشتر از 50 میدانچه‌های ورزشی، 8 تالار، یک مجمع ورزشی و 4 مکتب ورزشی عمل می‌کنند که وابسته به امکانات مربیان به تربیت ورزشکاران مشغول می‌باشند. در سال 2025 جوانان ما با 45 مدالی سطح جمهوریوی و بین المللی دست شرفیاب گردیدند و به خزینه ورزشی ناحیه وارد کردند که این بسیار دستاویز خوب است. و در 3 ماه اول سال 2026 هم میتوان یک به افتخار گفت که ما 2 تا مدالی از سطح بین المللی داریم، یکی جای اول دیگری جای دوم در مسابقه های جهان است جای اولش، و از جمهوریوی 8 مدال دیگه. این هم باعث افتخار است و ما امید داریم که در آینده ورزشگران ما از این امکانیت هایی که برای ورزش مهیا گردیده است فراخ استفاده نموده و پیشروی ورزش ناحیه باز هم جهد و تلاش و سهم ارزنده خویش را میگذارند. مکتب ورزشی رقم 1 ناحیه تیمورملک از کهن‌ترین مؤسسه‌های ورزشی در این منطقه به حساب رفته هنوز سال 1969 به فعالیت آغاز نموده بود. بعضاً تالارها نیز از همان زمان باقی ماندند و امروز ورزشکاران در آن تمرین می‌کنند. در همین تالاری که شما می‌بینید یکی از پهلوانان شناخته کشور پرویز صابیرov تمرین کرده و به وی رسیده است و امروز نورسان زیادی در پیروی از پهلوانان پیشین در اینجا مشق ورزی میکنند. در همه جا وقتی که مربی خوب هست، وقتی متخصصی ساحه هست، من با باوری گفتن میتوانم که همون ساحه رشد میکند و من در میان جامعه نمایان می شود و شاگردان خود طرفداران خود پیدا میکنند و ما هم از همین امکانیت استفاده برده، یعنی نفرانی را پیشبری کردیم و دستگیری هم میکنیم که در ساحه اختصاصمند باشند تا اینکه توانند برای
мардуми ноҳия ва барои ҷавонон ки ояндаи бевоситаи як миллатанд хизмат карда бошам. ана ин нишону ҷоизаҳо ва ҷому камарбандҳо натиҷаи заҳмату талошҳои чандсолаи мураббии шоистаи варзиши тоҷикистон маҳмудҷон раҳматов бо шогирдонаш мебошад. ин мураббии соҳибтаҷриба шумораи зиёди наврасону ҷавононро ба риштаи унифайт ҷалб намуда ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ сафарбар менамояд. чун мебинед онҳо бо шӯру шавқ тамрин мекунанд ва боз ҳам барои муваффақ шудану гирифтани натиҷаҳои назаррас дар мусобиқаҳои мухталиф талош меварзанд. мо аз ин намуди унифати ҷумҳурии тоҷикистон тӯли 15 сол аст ки кори фаъолият дорем. дар ин 15 соли кори фаъолиятамон варзишгарои беҳтарин тайёр кардем ва онҳо ба 27 нафарашон ба номзад ба устоди варзиш, 10 нафарашон ба устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. 4 нафараш чемпиони ҷаҳон шуд, 2 нафараш чемпиони осиё ва бисёри варзишгаро беҳисоб чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон сазовор гардиданд. нақшаи мо ҳамин аст ки варзишгароро хуб тарбия битем, хуб машқу тамрин диҳем. тайёрӣ ба мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, чемпионати ҷумҳурӣ, чемпионати ҷаҳон, осиё тайёрӣ мо барои ҳамин. дастпарварони унифайти мактаби варзишии рақами 1 ноҳияи Темурмалик пайваста дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ширкат намуда натиҷаҳои зиёдро ба даст оварданд. баъд аз нишон додани касбияти воло ва мавқеъ гирифтан дар қатори беҳтаринҳои кишвар, қисми зиёди дастпарварони маҳмудҷон раҳматов ба дастаи якачини унифайти тоҷикистон шомил шуда ба чемпионатҳои осиёву ҷаҳон сафарбар гардиданд, ки натиҷаҳои назаррасро ҳам ба даст оварданд. тавре мебинед ин аксҳо аз ҷараёни мусобиқаҳои байналмилалӣ гирифта шудааст, ки дастпарварони ноҳия дар он ширкат варзиданд. натиҷаи охирин дастоварди мо 23 ноябр 2025 варзишгари мо муллои мансурҷон дар чемпионати ҷаҳон рафта иштирок карда дар байни 32 давлат сазовори ҷои дуюм гашт. мо чандин сол аст ки дар ин толор машқу тамрин медиҳем ва шароит ҳамон қадар хубам набуд. ҳозир бо дастгирии соҳибкорон хеле муҳити толор насб шудааст. боварӣ дорем ки дар оянда бо аз ин дам хубтар мешавад. طول 8 سال میشه که توی این مجموعه ورزشی رقم 1 مشق تمرین میکنم. استاد من محمد رحمتوف محمود. من تا حال بیرون از کشور اشتراک نکردم. من میخوام که بیرون از کشور اشتراک کنم. در طول 8 سال که من مسابقات اشتراک کردم 14 تا مدال طلا دارم و 2 تا نقره من میخوام که من کوشش میکنم که توی این مسابقات دیگه شکست نخورم. ин сарзамин ҳамеша бо мардони далеру қавиирода, ҷавонмардони номдор ва варзишгарони муваффақ шинохта мешуд. ҳамакунон бо имконот ва шароити имрӯза низ масъулин ин равандро идома медиҳанд.